ассалому алайкум дӯстони азиз. Инак манзури шумо мегардад давоми видеои дирӯза. Дина видео дурусттарак буд рости гап ва интернет барвақттар гузара гуфта ма қисмша ҷудо карда будам. ҳозир пешниҳодтон мегарда иҷада анамин сеточниҳои дастои кори дастияй бинед чӣ хел блеск метия ва чӣ хеле ки медонед кори дастӣ қиматай ва дар инҷа нархошон пешниҳоди шумо гашт навистагӣ будам. ина бинед 500 сум ҳастай, 1500 сум ҳаст, 1200 сум ҳаст. ина марҳамат, ино ҳамаш корои дастӣ 1500. бо ино ба гуфти ки ба мо ҳам хе фаҳмонданд арзон меша гуфтан. хулос ки метавонед биёед корвон. и видеора ма аз тарафи пажарка 0212 дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед омада бо хутон нарху наво карда агар хоҳед харидорӣ намоед. ҳозир дигар чизошам нишон метиҳам. беҳад материалҳои хушрӯай дар ҳамин видеои имрӯза. наи комбахтай 500 сомон. комбахти 500 сомона на марҳамат. бинед чӣ қадар хушрӯай. айнаи болода бошад. аз ино ма паплиноша нишон додагӣ будам. ҳозир боша велюрои тозашай 950 сомонӣ. дигар рангш ҳаста. иам сорт дора. и сорти нақшшай чӣ хеле ки ба мо анами фурӯшанда фаҳмонд. сорти хуби дубайскишай 950 сум. беҳад рангҳои хушрӯ дора. ҳозир рангошонам нишон метиҳам. ина бинед чӣ қадар рангҳои зур дора. фиолетовый, сиёҳ, электро, розовый ва дигару дигар. чӣ ранге ки шумо мехоҳед метавонед харидорӣ намоед. бархташ бисёр бархти хушрӯ. ҷа комбахтора видеои дирӯзада гап зада будам нархоша. бо сеточниҳои гулдор ҳастай 450 сомонӣ будам ба фикрам, агар хато накунем дӯстони азиз. ва инчунин анаи материал и гулш дигар хелтарай. бинед дирӯза видео 1500 сомон буд ва гулш дигар хел буд. иш боша 1650 сум будай бо арзон меша. анаи комбахтора дӯстони азиз назар кунед. агар видеои моро тамошо мекарда бошед медонед ки ҳамин комбахтора чанд вақт пеш ман видео кардагӣ будам аз дигар ҷо ва камакак у вақт нархаш арзонтар буд. ҳозир боша бо дигар нарх пешниҳод шудагиай аз сабабе ки комбахта хушрӯ харидорӣ кардан ва имрӯз дар дигар дукон бо нархи қиматтар пешниҳод гаштагиай. шояд ки и сифати хубтарш боша. иша намедонам. хулос ки биёед хутон муқоиса кунед агар ки маъқултон шид ва баъдан метавонед харидорӣ намоед. ана ин намо дубайскиҳо ҳаст 420 сомонӣ. ино нусхаи вайшам аст. ҳамин нусхара простоёшам аст, хитоишам ҳаст арзонтара. и боша дубайскиёшай 650 сумӣ. шапаракози модаян. агар бихоҳед мисол метавонед аз ино бинед. сариё аст. и сариёра аз ман пурсон шуда буданд. 6 метриян ҳамаш. нархошон 750-850 сумай дар иҷа. набинед агар дар кор бошад омада метавонед аз наздик бо хубтарак дида интихоб кунед. анамин намуд комплект ҳаст дӯстони азиз. туру тоқӣ дорад. баъд сарандоз дорад. ами сарандозуш турай яъне баъд кирта худаш 380 сомон. сеточнияй бисёрам хушрӯ. узоруш аҷоиб хушрӯ. на марҳамат. чанд ранг дора. ранги хушрӯ. ино барои арӯсако бештар нағзан ва ҳоло арӯсако аз амино харидорӣ мекунанд. мисли хамелеон метоба. бинед аз так чӣ хол омадагиай. як материали хушрӯви дигарро хостам барои шумо нишон диҳам вале нархи аниқ набуд. рӯзе ки ман ҳамин чиза ба навор гирифтагӣ будам. бинед чӣ қадar хушрӯай. и дубайскиай
беҳад аз наздик фасон ва гуфтанд ки рӯзҳои наздик аз ино бисёр мебиёяд. дариҷа бошад. Хостум барои шумо бори дигар дубайскиёро нишон дидим, аз сабабе ки бисёр аз подписчикон менависанд ки суратҳои паплинои дубайскиро партоед ва ман хостум ҳозир видеоша партом то ин ки бинанд ва интихоб кунанд. бисёриҳо видеоҳои пештарак ма тамошо карда наметавонанд мисол, ва хостум ҳозир дар ин видео нишон диҳам. бинед чӣ қадар хушрӯанд. ино ҳамааш дубайскӣ. нархҳошон аз 120 сомон сар мешавад. агар дизайнерскиёш бошад то 180-200 сомон меравад. ихе агар кам бошад сангаш, мисол ё ки бесанг, санги кам ё санги зиёд, то мумкинам 160-180 шавад шолкои мисол пешаш. иҷа бо дораки шолкои дораки 160 сомон. ина марҳамат. гулои чиқа хушрӯ. ва сангошонам нағзай. ин видеоша бошад дӯстони азиз. ман аз тарафи пажарка 012 якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед биёед ҳамин ряда беҳад бисёр янами интихоби ҳамин материалҳо ҳаст ва бемалол интихоб карда харидорӣ намоед. чизи дигаре ки бисёртар хуб харидан анамин намуд дубайский дизайнерский. ина бинед ҳамаш санги хушрӯзадагиай дизайнерӣ наздик санги сваровски тоза. хача материал аҷоиб хушрӯ. нархи вай материал аз 150 сомон то 200 сомонра дора вай материал. ана ин намудуш боша аз 120 сомона лавдомании доингай аз 120 сомона то 160 сомонара дора. ина ин ранги дигаршай. ин рангаш ҳамхе чӣ меган сабзча тобай, вале дариҷа ҳамхе сери бар ин омадай. дар асл рангаш дигар хеле ранги бисёр ҳам хушрӯвай. умед дорум ки писандтон мегарда. боварӣ ҳам дорум, зеро ки фисташкови ба фикр меган ин ранга. дӯстони азиз, имрӯза видео камака кӯтоҳтар буд азбаске ки ман дирӯз корвон рафтагӣ набудам ва видеои пештарара гирифта якҷоя карда як видео кардем, пешниҳод кардем, зеро ки ӯ материалҳое ки ҳозир ман дар охири видео мондум дар охири видео фақат мебиёяд ва охири видеора камтарак тамошо мекунанд. фақат ами 3 минут 4 минути аввали видеора бисёре аз подписчикҳо тамошо мекунанд. давомша не. барои ҳавай имрӯза видео дар якҷоя кардам то ин ки камакак дарозтар шавад. шояд ки касе ки мехоҳад материали дилхоҳша пайдо карда метавонад. бо мо бошед.